Дар болои замини Худо хиромон хиромон роҳ нагар. Мақсад такаббурона китуф ҷунбондан, миён ҷунбондан, хоб дастҳоро гӯем ки ҳар зайл кардан мисли такаббурон, ин чунин роҳ нарафт. Дар дигар ояти Қуръон бубин такаббурона чӣ мегӯяд Худо? Вала тамши фил арзи мараҳа. Худо мегӯяд эй бандаи оҷиз, эй бандаи мазлум, қасам ба азаматим, агар хоҳам оддитарин малоикаро амр мекунам ки майнаи сари ҳамин бандаи маро гиҷ кун, як соат пас ту девонаи қади кӯча мешавӣ. Як соат пас ту як девона дар қади кӯча мешавӣ. Қасам ба Худо, қасам ба азамати Парвардигор мегӯяд туиззу ман таша ва тузиллу ман таша. Ман ҳастам ки иззат метум, ман ҳастам ки хор мекунам. Тути лмулка ман таша ва танзиу мулка мимман таша. Ман ҳастам ки ба ту мол додам, ман ҳастам барои ту он мошинҳои мулоима додам.